назди театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷанди Асупи барвақт хеле серодам буд. Садои доираву карнаи меҳмонони кишварҳои гуногунро ба макони баргузории чорабинӣ сарҷамъ намуд. Татьяна Алексеева, муовини директори генералии палатаи савдо ва саноати вилояти Могилёви ҷумҳурии Беларусия мебошад. Ӯ бори дуюм аст ки дар ин форум ширкат меварзад ва гуфти Татьяна Алексеева дар форум ҳамчунин 9 коргоҳи ин вилоят иштирок карда маҳсулотҳои ширкатҳои хешро муаррифӣ хоҳанд кард. Мы участвуем в ярмарке международной. В вашем городе прекрасном я уже второй раз. Этот визит у нас был в декабре прошлого года, на котором мы для себя определили наиболее перспективные направления в нашем сотрудничестве. И теперь, уже проработав и сделав какие-то предварительные наработки, мы приехали в Кунжат уже более плотно работать по этим направлениям и принимать участие в ярмарке. дар ин форум раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Саъди Қодирзода, ҳокими вилояти Ҷиззах Эркаш Солиев, намояндаи тиҷоратии Федератсияи Русия дар Тоҷикистон Евгений Каренков, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдуҷаббор Раҳмонзода, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Озарбойҷон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Алимир Замин Аскаров, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Туркия дар ҷумҳурии Тоҷикистон Эмре Зеки Караглёв, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Беларус дар ҷумҳурии Тоҷикистон Виктор Денисенко, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Валихон Тӯрахонов, сафири фавқулода ва мухтори Арабистони Саудӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон Валид ибни Абдураҳмон Арушайдон ва беш аз 400 нафар соҳибкорону тоҷирон аз минтақаҳои гуногуни Федератсияи Русия, Чин, Туркия, Эрон, Арабистони Саудӣ, вилоятҳои Тошканд, Фарғона, Самарқанд, Ҷиззах, Намангон, Хоразм, Сирдарёи ҷумҳурии Ӯзбекистон, вилоятҳои Минску, Могилёви ҷумҳурии Беларус ва Қазоқистон иштирок доштанд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода меҳмононро ба суғди Бостони хайрамақдам гуфта иброз дошт ки ярмаркаи 8-уми байналмилалии савдо Суғд 2022 тибқи дастуру сифоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади таҳкими муносибатҳои дарозмуддати тиҷоратӣ ва шарикии доираҳои соҳибкории вилояти Суғд ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон бо ширкатҳои тиҷоратӣ, сармоягузорон ва доираҳои тиҷоратии кишварҳои хориҷӣ гузаронида шуда истодааст. Баргузории ин чорабинии минтақавӣ як қадами муҳим дар роҳи рушд ва таҳкими муносибатҳои мутақобилан судманди тиҷоративу иқтисодии фарҳангӣ ва дӯстонаи байни кишварҳо мебошад. Сагдийская область является одним из развитых регионов и играет системообразующую роль в экономическом комплексе Республики Таджикистан. Современная экономика области представлена более 40 отраслями. Сагдийскую индустрию предоставляет более 800 средних и крупных промышленных предприятий, которые производят более 300 наименований промышленной продукции. В Сагдийской области производится более половины объема промышленной продукции страны, в том числе 64% обрабатывающей и 79% добивающей отрасли промышленности. Сельскохозяйственный сектор является одним из важных и ключевых секторов и имеет значимое влияние на уровень экономического развития Сагдийской области. Наряду с хлопководством в области развивается зерноводство, овощеводство, плодоводство и животноводство. бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти Суғд бо кишварҳои хориҷӣ дуру наздик беш аз 30 созишномаи ҳамкорӣ дошта бо зиёда аз 60 кишвари олам ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ дорад. Сегодня у нас очень готовы бизнес-проекты для создания совместных предприятий по переработке хлопка, получения пляжей и до готовой продукции. У нас имеется совместная итальянская американская компания Carrera Saturn, которая сейчас успешно более 30 лет работает. Полный цикл, кластер, они почти каждый год 4000 тонн хлопка перерабатывают. А у нас, если мы это создадим, можем от 10 до 20 тысяч новых рабочих мест можно здесь создать. И получить экологически чистый продукт.
дар ин замина Саъди Қодирзода раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳокими вилояти Ҷиззах Эргаш Солиев, намояндаи тиҷоратии Федератсияи Русия дар Тоҷикистон Евгений Каренков, сафири фавқулодда ва мухтори Ҷумҳурии Туркия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти палатаи савдо ва саноати Липецк Анатолий Галатсов, сардори раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии вилояти Суғд Шарифҷон Ахмедов ва роҳбарони якчанд ширкатҳои ватанӣ баромад карданд. Муниса Атаева, Валиҷон Дусматов, Азия.